дар охири рӯзҳои трансфери зимистона Барселона трансфери калон кард. Бо нархи 31 миллион евро дастаи каталонӣ бо бозингари 20-солаи португалӣ Франсис Тринкау шартнома баст, ки ӯро дар ватанаш РОНАЛДУИ нав ном мебаранд. Тринкау бо Барса шартнома то соли 2025 баст. Тавонпули ӯ дар дастаи наваш 500 миллион евроро ташкил медиҳад. Худ бозингар бо дастаи каталонӣ тобистон ҳамроҳ мешавад. Оя ӯ чӣ гуна футболбоз аст ва ӯ дар ҳақиқатан метавонад ба монанди ҳамватани худ карьераи беҳтарин гузаронад? Дар ин бора пурра дар این ویدیو گپ میزنیم. پیش از سر کردن میخوام خاطررسان کنم که سرپرست ویدیوی ما شرکت ادین XBet میباشد. اونها نه تنها ما رو دستگیری میکنن بلکه دسته بارسلونا رو. برای دستگیری کانال و تست برآمدن ویدیو با سلکا کامنتاریا بودا درآمده با پروموکد بارساتیجی صاحب 6,500 روبل شوید. دستگیری شما پیشروی ما. Тринкау ба футболи бузург бо минатдории дастаи Брага баромад. Дар академияи Порту дар гӯши бозингар хонданд ки ӯ техникаи хуб ва тездав аст, аммо ба монанди ӯ дар ин ҷо футболбоз бисёр аст. Барои ҳамин Франсиск аз он ҷо ба академияи хоксоронаи Брага гузашт ва дар маҷмӯъ аз ин чиз ҳар ду тараф ғолиб баромад. Шавқуараш дар он аст ки дар Брага ба маҷбур кардани чорабиниҳо шитоб накарданд. Тринкау дар ҳама дастаҳои ҷавонони клуб ситораи даста буд. Дар синни 15 сола ӯро ба дубли дастаи асосӣ гузаронинданд. Вақте ки бозингар ба синни 16 солагӣ даромад, дарав бо ӯ шартномаи профессионалӣ бастанд. Дебюти Тринкау дар дастаи дуюм дар синни 16 солагӣ рух дод ва бозингари боистеъдод дар тӯли 2 сол дар он ҷо бозӣ кард то ин ки дар севюм дивизиони лигаи португалӣ таҷриба гирад. Ба ғайр аз ин тренерон ҳамавақт ин бачаро таъриф мекарданд ва дар интервю мегуфтанд ки ба наздикии ин бозингар номи худро эълон мекунад ва ин воқеа дар ин мавсим рух дод. Ба ҷои Рубена Морин дар Брага Рикардо Сапинто тренер шуд ва ӯ тавонист потенсиали Тринкауро кушояд. Ин нақши схемаи тактикии ӯ буд. Брага дар ин сезон ба схемаи 3-4-3 бозӣ кард ва дар ин схема Франсис нақши асосиро бозӣ мекард. Дар вақте ки Барса бо ӯ шартнома мебаст, Тринкау дар чемпионат 22 бозӣ гузаронда 3 голу 6 паси головар дода буд. Бозингари португалӣ бисёртар дар позитсияи ҳамлагари рост бозӣ мекунад. Тарафи қавии ӯ ин техника, суръат ва нигоҳдории хуби майдон мебошад. Кори асосии ӯ дар майдон ин аз тарафи рост ба маркази майдон даромадан ва бо пои чап зарба задан мебошад. Бо ҳамин чиз ӯро бо Роналдо муқоиса мекунанд. Аммо худ Тринкау дӯст намедорад вақте ки ӯро РОНАЛДУИ нав ном мебаранд. Дар як интервюи худ ӯ худро бо дигар футболбоз баробар кард. Ман аз Роналдо хело дурам. Ӯ аллакай соҳиби ҳамаи трофеҳо шудааст. Ман бошам роҳи худро нав сар мекунам. Ҳама медонад ман Криштианоро кумири худ меҳисобам, аммо бозии худро ман бисёртар бо Риад Маҳрез аз Манчестер Сити баробар мекунам. Тринкау дар ҳаёти ҷавонони Португалия хело бозии хуб нишон дод. Соли 2018 ӯ тими худро қаҳрамони Евро U19 кард. Фран дар ин турнир 5 гол зад. Аз ин голҳо дутоашро дар полуфинал, яктори дигарашро дар финал задааст. Дар тими асосии Португалия Тринкау айни ҳол дебют накардааст, аммо чӣ хеле ки медонем ин масъалаи вақтӣ мебошад. Ба бозингари истеъдоддор на танҳо Барселона шикор мекард. Ювентус мехост ӯро ба иҷора гирад бо хоҳиши харидан дар оянда бо нархи 15 миллион евро. Аммо ин маблағ роҳбарияти Брагаро ба ханда овард. Тобистони гузашта барои хариди бозингар Гвардиола хело фикр мекард, аммо Пеп ин трансферро хост дар сезони оянда кунад. Зимистон бо пешниҳоди ҷиддиёна Лион баромад, аммо дастаи фаронсавӣ вақте ки фаҳмид ки Тринкау барои гузариш ба Барса розигии худро додааст, аз рақобат баромад. Бале барои гузариши бозингари португалӣ нақши асосиро агенти ӯ Жорже Мендеш бозӣ кард. Аз ин трансфер ӯ тавонист барои киссаи худ 7 миллион евро кор кунад. Мутахассисон мешуморанд ки нуқтаи заифи Тринкау ин аст ки ӯ на он қадар дар ҳимоя ба даста ёрӣ мерасонад. Франсисро дар ҳимоя дидан ин як мӯъҷиза мебошад. Чӣ хеле ки мо фаҳмидем, ӯ намехоҳад травма гирад, барои ҳамин кам ба падкат мепарад. Мухлисони Барселона ин трансферро ҳоло он қадар баҳо надоданд. Тринкау дар ҳақиқатан бозингари боистеъдод аст, аммо ӯ метавонад дар Барселона уровни баланд нишон диҳад. Инро танҳо вақт нишон медиҳад. Дар бораи бозингари нав Кике Сетьен ягон сухан нагуфтааст. Трансфери Тринкау аллакай ба анҷом расида истода буд вақте ки маро пешниҳоди тренерӣ карданд. Барои ҳамин ман дар ин трансфер ягон нақш набозидам. Ин қарори клуб аст ва ман ин қарорро дастгирӣ мекунам, гуфт Сетьен. Дар маҷмӯъ ба карьераи ин футболбоз дар Барселона нигоҳ кардан хело ва хело он шавқуар хоҳад буд. Аммо айни ҳол бародарон, шумо метавонед бозии ӯро дар Брага нигоҳ кунед. Агар видео ба шумо писанд омада бошад, лайк монед ва дар канал обуна шавед, зеро бо дастгирии шумо мо метавонем боз ҳам пештар равем. Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.